яке аз шоҳкориҳои бузурги санъати классикии тоҷик шашмақом ба ҳисоб рафта дар даврони соҳибистиқлолии кишвар рушду такомул ёфта, ҳамасола 12 май дар саросари кишвар рӯзи шашмақом таҷлил мегардад. имрӯз мардуми фарҳангии Исфара, алалхусус дӯстдорон ва алоқамандону ҳаводорони мусиқии асил рӯзи шашмақомро ба таври шоиста таҷлил намуданд. дар раванди ҷамъомадии тантанавӣ таъкид гардид ки шашмақом ҳамчун шоҳасари мусиқии суннатии халқи тоҷик дар баробари шоҳкориҳои адабиёти классикии мардуми тоҷик ҷой дошта ғанибахши хазинаи фарҳанги миллат маҳсуб меёбад. санъати шашмақом хазинаи нодири миллати тоҷик аст ки сафту таронаҳои он бо манзалату маърифаташ дар замири инсон фазилатҳои накӯӣ, ватанпарастӣ, хештаншиносиро бедор намуда ҷаҳони андеша ва зеҳниятро ҷилои нав мебахшад. гуфта шуд ки мероси пурмоя ва гаронқадри ниёгони бозаковат ва ҳунарманд санъати мақомхонӣ дар Исфара эътибори хоса дорад. аз ин ҷост ки дар партави супоришу дастурот ва дар пайгирӣ аз иқдомоти дар ин самт пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалии Раҳмон бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ансамбли халқии шашмақом расман ҳамчун ансамбли давлатӣ фаъолият дорад ва дар тамоми чорабиниҳои фарҳангӣ фаъолона иштирок менамояд. ҳамзамон имрӯзҳо дар назди ансамбл ҳунармандони наврас аз устодони санъат нозукиҳои шашмақомро меомӯзанд. шашмақом ифтихори халқи тоҷик аст. шашмақом орияти халқи тоҷик аст. шашмақом ин миллати тоҷика муарриф мекард ки яке аз соҳаҳои асосӣ ҳисоб мешавад. дар Исфари мо солҳои бисёр аз зебобарию Умар Ҳофизу Мирзоқурбон Солиеву Иброҳимҷон Норматову ва дигарон шашмақома равнақ дода омадагӣ, устодо ба шогирдо кор кардагӣ, ёр додагӣ шашмақома. хусусан Исфари монда як услуби хоси сарояндагии шашмақом аст ки ин дар ягон ҷо дида намешавад. ансамбли шашмақоми шаҳри Исфара бо роҳбарии ҳунарманди халқи Тоҷикистон Исроил Файздинов хеле равнақ ёфтагӣ, хеле корҳои бисёр мекунад. назди мардуму баромад мекунем. бояд ки шашмақом ҳамеша равнақ ёбад, чунки ин ифтихори мо. дар идома ба ҳозирин дастагули тарона ва навоҳои марғуби классикӣ пешниҳод карда шуда мақомсароёну шогирдони даста бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардиданд. ҳамасола 12 май дар Тоҷикистон рӯзи шашмақом баландтарин арши санъати мусиқии классикии тоҷик таҷлил карда мешавад. Собир Аюбӣ, Саҳбони Қурбон, шаҳри Исфара. ахбор.